салом алайкум шерои нар, чӣ хеле хубен саломатиётон ништиякай. бародарҷоно, чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтистае ки бениҳоят конкурси бомбай. дар конкурси мо 3 мерседесай 50 дига конвертҳои пулияй бародарҷоно, кадоме ки билет бисёр харидорӣ мекунад, якта некси падаркай. шумораи билетомон 4000 билетай бародарҷоно, нархиш 250 рублай бародарҷоно. ина картаи Сбербанк WhatsApp, ина картаи Душанбе Сити бародарҷоно. инами номеро ҳам WhatsApp дора, ҳам Сбербанкай, инаи Душанбе Сити бародарҷоно. бисёриёт савол метӣ ки дар кадом карта партом чӣ хеле кунем бародарҷон, ма подробна ҳамаша видео када партофта будам каналамда, бодаже ба чиликам нишон додам. ина Сбербанк WhatsApp, ина картаи Душанбе Сити, суми тоҷикӣ қати 250 рублаш 40 сомони тоҷикӣ меша бародарҷоно. ҳаракат кунен. баъд у одамое ки дар WhatsApp мо чекҳои фалшиви роӣ мекунен бародарҷоно. серавно ҳамун билети фалшивитам ки агар мошина зад миёӣ, мо айпеш ҷа проверка мекунем чекотона, ба мошина метем. агар чектон фалшиви боша, бидонем ки никогда мошина намегирем бародарҷоно. барои ҳамқа чӣ дар кора риски дурӯғ кадан. баъд амо одамое ки видеои мара тамошо мекунен, мақсад лайк мемонен, комменти нағз менависен, мақсад мухлиси репҳои маен, ҳамин видеоро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам падилитсия кунен, дар друзиётон роӣ кунен ки штоби мо тестарак билетомон ба савдо бирава ва мо бозимона сар кунем. 3 шуморо соҳиби мерседес кунем ва 1 шуморо соҳиби некси, 50 дига мухлисман соҳиби конвертҳои пулӣ кунем бародарҷоно. иншоаллоҳ мерем треки нави мара гӯш мекунем. аётон наброрен, видеоро падилитсия кунем. бошед. Если мы постараемся, возможно, все снова наладится. Это зависит от нас. Да, это будет нелегко. Но нет ничего невозможного. Dination Records. Ellen. داری گذشته گپوتا دایودت بیار گفتگی حرفوتا چشموما پوشیدم حوالت بخدا گفته بودی عذابم باشه نمیبرومای گپت قسم به اللهی بزرگ قسم به عشقی پاکمون فکرم دا بلوگمون دای تو فقط یگانه تاگمون دختر نغزم دیدونه که دلم دا 220 والت تاکمون бачагимон дар охир расид умремо рафна ки қиссам хабеитогмон вақте дар кор будӣ бугӯ ки ҷо будӣ майли мефаҳмам одам намешава бекам будӣ дар озодӣ дили эҳсосотӣ салавоти гузашта чизе ки шид содир майли биё барои ту дарум фақат кушода ин хиёл накутара намехом не баръакс ма шодам бас ай дига бугори шод расид вақти нишод неки гапома бусада багида гушо I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home. I'm coming home. Tell the world I'm coming. камтарак аҳмияте хеладу димаъзияте аллакай мебинам дар байнимон ҳамон фарқияте мебинам хайрияте байтон ши тарбияте неки хидм даи чӣ намонд ягон хел кайфияте мон душман биханда азизу бигиря худо бугӯ ки ай хандати як гирад гиряра неки ту фақат мора фикр ки гапи мардум нагӯ аки мардуми мо ҳамияй базону зан заминда босам мешинам тарозум бозамим нагири брозум босамим бигир пешвозум оина нигоҳ кун ҷустуҷӯ кун фарқият байни симову само фарқи сурат бо сират кабил фақат худо такаббури кори хато ту кибр наката банда ба худои чӣ пеши худо то ба васалу дар асл дидим 16 фасл дигару дари гапу ту қам I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home. I'm coming home. Tell the world I'm coming. Милый,
Я была с тобой все время, во время твоих взлетов и падений. И сейчас, и всегда я буду рядом с тобой. My